фурудгоҳи байналмилалии душанбе соат 13:15 меҳмонон аз кишвари русия ва бразилияро истиқбол кард. шоҳи карате ва кикбоксинг Лечи Курбанов бо ҳайати корӣ ба Тоҷикистон омад. ин ташриф бо даъвати раиси Федератсияи муҳорибаҳои омехтаи Тоҷикистон Пулод Назаров дар якҷоягӣ бо Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сурат гирифт. Лечи Курбанов қаҳрамони ҷаҳон ва Аврупо, қаҳрамони чанкарата ва ҷоизадори чемпионатҳои Русия, ҳамчунин қаҳрамонии Ҷопонро ба даст овардааст. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе масъулини Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Федератсияи муҳорибаҳои омехта ва роҳбарияти Федератсияи Киёкушинкаи Тоҷикистон ӯро тоҷикона пешвоз гирифтанд. рости солҳост ки орзуи омадан ба Тоҷикистонро доштам, вале имрӯз бо даъвати яке аз дӯстони қаринам Пулод Назаров ба ман муяссар гашт ки ба сарзамини шумо қадам занам. аз истиқбол аллакай дарк кардан мумкин аст ки ин миллат бисёр меҳмонавоз ва пеш аз ҳама варзишдӯст мебошад. рости аввалин маротиба мешавад ки дар фурудгоҳ варзишгарон бо чунин сару либос моро истиқбол гирифтанд. шумо дорои варзишгарони хуб ҳастед ва мо чанд рӯз пас шоҳиди набарди беҳтаринҳо мегардем. Все спортсмены Таджикистана, не только каратеисты, все спортсмены знают нашего уважаемого гостя, его технику, его тактику. Для нас честь, если честно, чтобы в нашем земле к нам приехал к нам Лечи Курбан. варзиши мо пешрафт кунад ба дасти чунин мардони фарзандони азизи Тоҷикистон, аз он ҷумла Кай Пулод, аз он ҷумла Кай Игмат, ба ҳама шумо хушомадед мегӯем. Welcome Таҷикистан. Все это причина и нашего встречи, это все Пулод Назаров организовал. Огромное его спасибо вам. Он тоже сильно трудится для развития спорта и для развития боевых искусств в Таджикистане. Федератсияи муҳорибаҳои омехтаи Тоҷикистон барои баргузории мусобиқаи байналмилалӣ оид ба муҳорибаҳои омехта водии Раштро мақбул донист. ин аввалин маротиба мешавад ки чунин мусобиқа дар ноҳияи Нуробод баргузор мегардад. 28 рақобат намояндагон аз 5 кишвар Тоҷикистон, Афғонистон, Эрон, Русия, Узбекистон ва Қазоқистонро ба ҳам овард. маросими рӯбарӯ ва ё ба истилоҳ фейс ту фейс дар майдони Шоҳ Исмоили Сомонӣ дар ҳавои тозаву зери ҳузури мухлисони бешумор ба поён расид. варзишгоҳи марказии ноҳияи Нуробод барои баргузории мусобиқаи байналмилалӣ оид ба набарди қаҳрамонҳо ба истиқболи варзишгарон ва мухлисони бешумори ин риштаи варзиши меҳан омода гардида буд. маросими ифтитоҳи ин чорабинӣ бо як тантана ва хотироти нек ба поён расид. суханронии масъулини Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти ноҳияи Нуробод барои наврасон, ҷавонон ва дигар нафарон ибратпазир буда, онҳоро ба рӯҳияи ватандӯстиву ватанпарварӣ равона карданд. باعث افتخار سعادتمندی و سربلندی ساکنان مهمان‌نوازی ناحیه باشد که امروز این چهاربینی ورزشی در ناحیه نوروباد برگزار گردیده ایستاده است. کمیته کار با جوانان و ورزش همچون مقام وکالتداری دولتی در ساحه تربیت جسمانی و ورزش منبع نیست برای رشد ساحه تربیت جسمانی و ورزش خاصه مهارت‌های آموزشی تاجیکستان کوشش می‌کند یک جا با فدراسیای مهارت‌های آموزشی تاجیکستان و دیگر شریکان روش برای رشد منبع این نمونه ورزش تمام تدبیرهای ضروری را اندازی نماید. зикр гардид ки варзиши муҳорибаҳои омехта дар Тоҷикистон зери таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар, хоса президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ қарор дорад ва ин аст ки он дар кӯтоҳтарин фурсат бо варзишгарони хеш дар ҷаҳон ном баровардааст. баъдан чун анъана ба меҳмонони фахрӣ тӯҳфаҳои хотиравӣ ва сару либоси тоҷиконаро тақдим намуданд. Мы приветствуем солнечный Таджикистан и от всего мирового спортивного сообщества желаем Таджикистану процветания.
благополучия, мира и великих спортивных побед. Мы впервые в Таджикистане. Расул Джамалдиев – это легенда. Его знают во всем мире. Это миротворец и великий спортсмен. Я сама являюсь чемпионкой Азии, чемпионкой мира и чемпионкой Европы. Спортивное сообщество с большим уважением относится к таджикскому народу. И мы благодарим всю администрацию города Душанбе, великолепную встречу в аэропорту. И благодарим всю администрацию города Нурабад. Спасибо огромное! Мы с теплым сердцем будем всегда вспоминать наше посещение Таджикистана. Полод — это мой близкий брат, это надежный человек. Мы уважаем, любим. Таджикистан — это наша родина. Таджикистан, бабеш! Я чувствую себя так, как никогда не чувствовал до этого момента. Таджикистан! Бабеш! Итак, официальные лица готовы, бойцы готовы. А готов ли Нурабад? Дайте шума! Мы начинаем! ҷамъ омадани мухлисони зиёд дар варзишгоҳ аз дӯст доштани варзиши муҳорибаҳои омехта дарак медиҳад. пиру барно ҳама якҷо баҳри мухлисии варзишгарони меҳан омада буданд. ба ки шумо мухлисӣ мекунед? ман умуман ба ҳамаҳин ба шоҳи наврасози мухлисӣ дорам. бигзор ки айкадим ноҳияи набошад, вақте ки Тоҷикистонро маърифӣ мекунад, ман аз ин фахр мекунам, ифтихор дорам. барои ҳамин вақте ки ба оинаи нигун ҳамаеро ки нишон медиҳанд, ҷавонони бисёр шавқ ҳавас бисёр пайдо мекунанд, ҳамин намуди варзиш зиёд мешавад. ин бисёр кори хуб аст аз ҷиҳати тарбиявӣ, аз ҷиҳати маънавӣ аз ҳама тарафа. муҳаммад кабир назарзода ки борҳо тоҷикистонро дар сабқатҳои дохиливу хориҷӣ муаррифӣ кардааст, иншон низ бо омодагии ҷиддӣ ворidi ҳашкунҷа гардид. Муҳаммад Кабир, технарь Назарзода! ӯ то кунун боре ҳам мағлуб нагардида аз ғолибияти навбатии хеш истиқбол кард. бештари набардҳои ӯ пеш аз муҳлат ба поён расиданд. Две мясоровки боя, 2 минуты и 1 секунда самого первого раунда. В связи с отказом от боя соперника техническим нокаутом в свою вторую профессиональную победу одержал Мухаммад Кабир, технарь Назарзода! варзишгари мизбон ки пештар дар мусобиқаҳои каяк баромад мекарду чанд муддат аз рақобатҳо дур шуда буд, имрӯз ба муқобили рақиби узбекистониаш вориди ҳашкунҷа омаду дар аввалин дебюти хеш пеш аз муҳлат рақибро маҷбур сохт то аз рақобат даст кашад. Техническим нокаутом победу одержал из Нурабада Нусратулло! дори худро ба ҷаноби ёлӣ асосҷӯ сулҳ ваҳдати миллӣ мерасонад ки имрӯзҳо дар ин ноҳияҳои дурдаст чунин чорабиниҳо баргузор меёбад. миннатдории худро ба кумитаи кор бо ҷавонон ба варзиши ҷумҳурӣ ҳамчунин ба ҳукумати ноҳия ва ба кай пулод назаров инчунин ки ин чорабиниҳо ҷои моро ихтироъ карданд. хеле мо имрӯз миннатдорем ва ба қадами дигар аз ҳамин ноҳияи дурдаст варзишгарони беҳтарин пайдо мешавад дар оянда ки тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ мекунад. сарварҷон ҳомидов ки чанде пеш ӯ низ дар яке аз ширкатҳои бонуфузи ҷаҳонии белатор ғолибият ба даст оварда буд, имрӯз баҳри дастгирии варзишгарони меҳан омада чунин баёни андеша кард. чун медонем шумо бисёр сафар мекунем ба дигар давлатҳо. сатҳи ҳамин баргузории ҳамин мусобиқа дар ноҳияи Нурободро чӣ гуна баргузорӣ мекунед? сатҳи мусобиқа хело баланд аст, хело. дар бисёр мусобиқаҳо иштирок мекунам ва мебинам чӣ хел мегузаранд ва ин мусобиқае ки имрӯз дар ин ҷо мегузарад дар сатҳи хело баланд гузаронидааст. ҳамчунин зикр кард ки баргузор намудани чунин мусобиқаҳоро мо танҳо дар хориҷа медидем, вале дар чунин сатҳ сурат гирифтани он дар ноҳияи Нуробод барои сокинони мо танҳо хаёл буду бас. дар бештари набардҳо варзишгарони тоҷик зафар меёфтанд. бархе аз онҳо дар баробари мураббӣ буданашон ҳамзамон ба ҳайси варзишгар низ ҳунарнамоӣ мекунанд, то барои насли наврас намунаи ибрат бошанд. новобаста аз варзишгар буданамон боз устодариам мекунем, ин ғолибияти худро ба шогирдони худ мебахшем.
бори аввал омадем аз меҳмоннавозишон аз расмоини тоҷикона пешвози хуб гирифтанд. ҳазорон раҳмат, шукр ки ҳамихе мардуми тоҷик меҳмондӯстдор ҳастанд. خب برای من بسیار یک چیز عجیبشون بود که همین باد و هوا. باد و هوا من فکر می‌کردم این باد و هوا برای ورزشکار خیلی خوب است و شما تا کجا دریافتین همین باد و هوا رو؟ ما یک هفته پیشتر اومدیم با این باد و هوا مطابق شدیم. بهت خوب است. با ورزشکاران توصیه می‌کنم که با دیگر دولت‌ها رفته از باد و هوای تاجیکستان خودمون استفاده برند. بهترین ҳамиҷа омадем бовар кунед ҳами кӯҳҳоро дидем ҳами сабзавотро дидем дигар ҳамиҷа рафтаам намефора боду ҳавош ба дараҷаи хуб аста ки соат ба соат борон мезанаву офтоб мебурояд кӯҳ гардӣ кардем кӯлҳоро рафтем тамошо кардем бисёр мардуми хуб ҳастанд. муҳаммад расул ҳасанов низ дар баробари ҳаққи мураббигӣ доштанаш боз маҳораташро дар чанд мусобиқаҳои мухталиф санҷида истодааст. ин шом рақиб ӯро варзишгар аз ҷумҳурии ӯзбекистон рӯбарӯ омад. натиҷа маҳорати олии муҳаммад расул хуб баромаду пирӯзии навбатиро ба тими мунтахаби тоҷикистон таъмин сохт. қандил муҳаммадфирӯз ки якчанд муддат бо сабабҳои аз ин риштаи варзиш дур гардида буд дубора вориди майдон шуду пеш аз муҳлат ғалабаи софро насиби хеш гардонд. сабаби дусолӣ набуданашро чунин шаҳр дод. атмосфераи хуб, беҳтарин организатсия. ман миннатдории худро аввал астан ҳамчун аз устодум Кайпулот Назаров ва ҳамчун роли падарро ба ман бозӣ мекарданд ва бисёр ба ман кӯмакҳои ҳама тарафа ба ман расонданд то ки ман ба ин қуллаҳо расам. дар организатсияҳои байналмилалӣ мехоҳам иштирок кунам ба монанди СА, ҳардкор ё ки ягон организатсие ки то маро то организатсияи UFC барад. бешубҳа бо чунин нафарони варзишдӯст барои расидан ба қуллаи мурод имконпазир аст. яке аз ҷавонҳои бо нангу ори миллат ҷуразода зоҳир ки чанде пеш худ дар ин майдон рақобатҳои хубу хотирмон нишон медод ин аст ки бо ташаббуси ӯ мардуми ин диёр набарди қаҳрамонҳоро аз наздик мебинанд. баргузор намудани чунин мусобиқаҳо аз як ҷиҳат барои солимӣ ҷавонон ва рӯ овардани ҷавонону наврасони манотиқи кӯҳистон ба варзиш бошад ва аз нуқтаи дигар ин бисёр ҳар як меҳмононе ки имрӯз аз хориҷи кишвар ба ҷумҳурии тоҷикистон ба ноҳияи нуробод ташриф овардан аз мавзеи тамошобоб аз мавзеъҳои сайёҳӣ ноҳияи нуробод то ин лаҳзаҳо дида намуданд ва метавонанд ки бо худ як ғизои маънавии худро ба давлатҳои худ бибаранд. мо варзишгарое ки меҳмон доштем яъне ки гостиница дар равон накардем и мардуми ҳамиҷа ҳамаша хонашон да ҷобаҷо кард 3 маротиба хӯрокшон медод. бовар кунед и варзишгаро и меҳмоно ҳайрон шуданд ки и мардуми тоҷикистон чӣ хел мардуми меҳмондӯст буданд. ҳамашон то ҳозира мегӯянд ки мо ҳамиҷа местем. зарбаи зебои муҳаммадамин шамолов тариқи пой боз ба ин шом шодиву фараҳ овард. бешубҳа мо чунин зарбаҳои зеборо аз ҷониби варзишгарони ҳирфаӣ дидаем, вале имрӯз насли ҷавони тоҷик ҳам аз дигарон кам нестанд ва қодиранд ки аз ин ҳам дида ҳаракат ва усулҳои зеборо ба ҷаҳониён нишон дода бошанд. Каримов остановил бой через 2 минуты и 22 секунды первого раунда. Техническим нокаутом. Добивание. Победу одержал Мухаммадамин Торнадо. Шампунов. Таджикистан. федератсияи муҳорибаҳои омехтаи тоҷикистон ки мусобиқаҳои хешро дар сатҳи зарурӣ баргузор менамояд ин омил таваҷҷӯҳи дигаронро ба ин ширкати мо ҷалб кардааст ва бешак шумораи варзишгарон баҳри иштирок намудан рӯз аз рӯз боло меравад. Турнир вообще шикарно, профессионально, на высоком уровне подготовились организаторы. В первую очередь спасибо организаторам Пулата Назарова за то, что бойца из Узбекистана дает такую возможность, чтобы приехать туда выступать, поднять свой флаг и какие-то опыт они друг друга возьмут. Но сами понимаете, спорт это дружба и мир же. И также вот я очень рад за то, что вот нас пригласили на такой турнир.
Если дальнейшее будет, мы очень будем рады. варзишгари 21-солаи Узбекистон рекорди касбиаш 1-0. Муҳаммад Кабир Назарзода ба 7 килограмм бар зиёд будани вазни рақиб нигоҳ накарда дубора ба майдон омад. Аз ибтидо фаъолии ҷавони тоҷик даруни ҳашткунҷа мушоҳида мегардид. Ҳамин буд ки пеш аз муҳлат ба ин дидор нуқта гузошт ва маротибаи чанд мешавад ки дар як мусобиқа 2 маротиба ба майдон меояд. Назарзода Муҳаммад Кабир мебошам. Дар мусобиқаи гама 20 про баромад кардам. Сазовори ҷои якум гаштам. 2 та саперинг доштам. Ҳар дуашро мағлуб кардам. ғолибиятро ба даст овардам. мехоҳам миннатдориамро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бирасонам. баъдан ба раиси шаҳрамон муҳтарам Рустам Эмомалӣ. мо варзишгарон пайрави пешвои миллатем. мехоҳам миннатдориамро ба акаҳои бирасонам ки маро дастгирӣ мекунанд. акаи Саидчо Шамолов, акаи Мирзоалиев Комил, акаи Иззатулло, акаи Искандар, акаи Саид, акаи Зоир ва падарам миннатдорӣ мекунам. ҳазор раҳмат барои дастгириётон. рақобатҳои варзишгарони 5 давлатро доварони таҷрибадор назорат мекарданд. агар ба маҳорати варзишгарони тоҷик хуб аҳамият дода бошем, онҳо пеш аз муҳлат рақибони хешро ба нокомӣ дучор мекарданд. яке аз лат додани даст, дигаре буғӣ кардан ва нафари дигар аз росто кор мегирифт, вале ин ба доварон монеа дучор намекард. шогирдои мо ҷои аввалро гирифтем. 24 муҳориба буд. аз 24 муҳориба мо 22 таша буридем. оянда мо ният дорем, вараз дорем ва нақша дорем ки чунин мусобиқаҳоро дар тамоми ноҳияҳои Тоҷикистон, тамоми шаҳрҳо гузаронем ки ҳамин ҷавонҳо машғул ба варзиш шаванд. имконоти фасеҳ ва шароити мусоид барои варзишгарон дар Тоҷикистон зиёд аст. ҳамин аст ки дар солҳои охир фаъолияти федератсияҳои варзишӣ устувортару сафи онҳо бо варзишгарони ҳирфаӣ пур мешавад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хоса пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо назардошти нақши муҳиму назараси соҳаи варзиш дар солимии ҷомеа ва таҳкими дӯстии миёни миллатҳо ба рушди он таваҷҷӯҳи хоса медиҳад ва ҳамин аст ки таҳкими инфраструктураи онро имрӯзҳо дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба хубӣ мебинем. ин мусобиқа онро нишон медиҳад ки меинбад ҳамин намуди варзиш бояд ки рушд ёбад, равнақ ёбад, бояд ки ба ин ҷавонон ҷалб карда шавад. ин як ифтихори мо аст ки чунин мусобиқа баъди шаҳри Душанбе дар ҷумҳурӣ дар ноҳияи Нуробод гарда истодааст. мо аз ин бисёр фахр мекунем. ин тартиби интизомо бинед, ин шумораи мухлисонро бибинед. ин қадар чунин тарзи мусобиқа бояд ки ҳар як ноҳия бояд ки орзу кунад ки дар мо ҳамин хел бизгарад. роҳбари Федератсияи муҳорибаҳои омехтаи Тоҷикистон Пулод Назаров барои муаррифии кишварамон дар арсаи байналмилалӣ қадамҳои устувор мегузорад ва ҳамин аст ки нақшаи мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳониро барои ҳаводорони ин риштаи варзиш дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҳам ташкилу баргузор мекунад. И ваш ринг-анонсер Александр Загорский, Санкт-Петербург, Россия. Всем любви, мира и добра!